дар муассисаи соҳаи тандурустии шаҳри Истиқлол зиёда аз 30% ҷойҳои кори холӣ вуҷуд дорад, ки 100 нафарро ташкил медиҳад. Сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Истиқлол дар нишасти хабариаш иттилоъ дод, ки дар баробари ин ҳамзамон ба 32 нафар табибон эҳтиёҷ мавҷуд аст. Асосан табибони оилавӣ, терапевт, нервпатолог, нарколог ва ғайраҳо намерасанд. Валиназар Ғоибов, сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Истиқлол гуфт, барои ҷалб намудани мутахассисон корбариро пурзур намуда, хатмкунандагоне ки дар масоҳаи тиббӣ ва коллеҷҳои тиббӣ таҳсил карда истоданд, пас аз хатм ба кор ҷалб мекунанд. терапевтон ки дар шӯъбаи қабул ва ёрии таҷрибаҳо мекунанд ва инчунин нервпатолог, рӯҳшинос, нарколог, рентгенолог намерасанд. Оини ин масъала корбарӣ шуда истодааст. Ман ҳафтаи гузашта дар сентари коллеҷ дар шаҳр мушоҳида мекунам бо хаткунандагони доҷгоҳи давлати тиббии Тоҷикистон бо ҳар яке ба таври инфиродӣ ҳамсӯҳбат будам ва айни замон ба нашр дорем ки аз 4 нафар хаткунандагоне ки аз шаҳри Истиқлол дар онҷо ҳастанд, ҳар чоршон имсол ба шаҳри Истиқлол бармегарданд ва инчунин бо халқкунандагони муассисаҳои миёнаи махсус коллеҷҳои тиббии рафта ин суҳбатҳои инфиродӣ гузаронам. боварӣ комилам ки дар соли ҷавон 6 нафар табиб ва зиёда аз 12 нафар ҳамширои тиб ба кор ҷалб карданд. раиси шаҳри Истиқлол Қаюм Маҳмудзода дар нишасти хабариаш аз бурду бохти соҳаҳои мухталифи шаҳр дар давраи 6 моҳи сипаргаштаи соли 2022 ҳисобот дод. Раиси шаҳр низ дар баробари дастовардҳо аз камбудиву мушкилоти шаҳр дар ин давра ҳисобот дода гуфт, ки яке аз масъалаҳои дигаре ки боиси нигаронист, ин ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтани сокинон ба шумор меравад. اساساً مهاجرت رفتن نورسوگی کادر و نورسوگی متخصص هست. اولی مثلا ما کاری کردیم. اولی مثلا ما چندین مرد به کار تشکیلاتی تربیتی بودیم. حرکت کردیم که با جلب اهالی که نونا گندگیش همین که بعضی ها اولی رفتن. барои пешгирӣ аз чунин ҳолат раиси шаҳр гуфт, ба ҳар як оила ба миқдори 5 гектар замин дода шуда истодааст, то ки сокинон ба кишту кору машғул шуда зиндагиашонро ба пеш баранд. дар шаҳр заминҳои бекорхобиро мо ба ҳар як шаҳрванд то 5 гектара замин тақсим кардем барои ки боғ таъсис дода шавад. боғ таъсис дода шавад, оиди таъмини боғашам ёрдам мекунем, то ки ҳамонҷа шаҳрвандо бо кор таъмин шаванд. истеҳсоли асосан вуҷуд мешавад, шикони ки климати ҳамин шаҳри Истиқлол ба он мувофиқ мебошад. طبق اطلاع مسئولین در ساحه معارف، کمبودی‌هایی که جای داشتند قریب حل خود را یافته ایستادند. آن نارسایی کادری که جای داشت با پورگی برطرف کرده، همزمان کادرهای جوان را نیز به کار قبول کردند. حالا در شهر استقلال 6 مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی، 2 مؤسسه تومکتبی، 1 مرکز تحصیلاتی ایلاوگی و 1 لیسه کسبی تکنیکی فعالیت داشته، در آن 2558 نفر خوانندگان با تعلیم فرا گرفته شدند. گزارش شمس نوروزов و سبحان عادلجانов برای برنامه اطلاعاتی امروز.